афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. афсонаи халқи тоҷик. Лаклак табиб. Буд набуд, як гург буд. рӯзе шикораш барор гирифт. дар ёнаи кӯҳе гӯсфандро аз рама дарра буду ба кунҷи дарра кашида пора кард. аз бас ки чанд рӯз боз гӯш набуд, онро ҳарисона бо шитоб хӯрд ки як пора устухони шикаста дар гулӯяш дар монд. гулӯяш бо шиддат дар кард, нафасгир шуд ва як кор карда худро ба назди табиб расонд. устухон ба мағзи гӯш рафтааст, илоҷи кашида гирифтан нест, гуфт табиб. аҳволи ман чӣ мешавад? гулӯят аз дарун варрам мекунад, маҳкам мешавад, нафас гирифта натавониста нобуд мешавӣ, гуфт табиб. ҷон ширин. гург худро ба чор тараф зада гирьяву нола мекарду аз ҳар ҷонваре ки рӯбарӯяш меомад мадад мехост. ҷӯраи ҷон, рӯбоҳ, як илоҷ кун, тамоми умр ба ту хидмат мекунам. шаҳолҷон, илоҷе ёб, аз ман некӣ мебинӣ. нолаю зорӣ мекард гург. вай бо ҳамин ҳол ба назди кӯлмаке расид. лаклак минқори дарозашро ба об дароварда қурбоқа дошта мехӯрду. гурги ба сӯяш омада истодаро дида хавотир шуд ва болҳояшро бардошта ҳаракати паридан кард. лаклак, лаклак, ҷонам фидоят, парида нараф, ба ман ёрӣ биде, илтиҷо кард гург. ба ту чӣ шуд? пурсид лаклак. оҳ, ба гулӯям устухон даромад. табиб ҳеҷ кор карда натавонист. гуфт ки дардам бедаво. нобуд мешавам ман. ашк рехт гург. лаклак ба ҳоли гург раҳмаш омаду гуфт. наздиктар биё ку, даҳонатро кушо, гуфт. ҷонам фидоят лаклак, гуфт гург. агар бо ёрии ту аз дарди бедаво халос шавам, ҳар чӣ хоҳӣ муҳайё мекунам. лаклак сарашро ба даҳони гург даровардаю нӯги минқорашро ин сӯ он сӯ давондаю даровардаю бароварда устухонро кашида гирифт. гург як дод гуфту баъд ором шуда ба лаклак ҳатто ташаккур нагуфта рафтанӣ шуд. гург, гург, гуфт аз паси ӯ лаклак. ваъдат чӣ шуд? сарат ба даруни ман даромад? пурсид гург. ҳа, даромад, гуфт лаклак. боз чӣ мехоҳӣ? хитоб кард гург. то имрӯз чизе ба даҳони ман даромада боре сиҳат набаромада буд. ту аз ин бояд шукр кунӣ. лаклак оташин шуд, аммо чизе нагуфт. донист ки табиати гург даррандагӣ ва кӯрнамакӣ аст. лаклак аз наҷот додани гург пушаймон шуд.
افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی خواب شیرین برام